агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 15 ноябр хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии капитани милитсия матлуба зиёдализода ва шарики ӯ шаҳрванд абдукарим абдуллоевро анҷом дода бо таздиқи фикри айбдоркунӣ ин парвандаро ба додгоҳ ирсол кардааст. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт шаҳрванд абдуллоев абдукарим рауфович дар асоси маслиҳати пешакӣ бо муфаттиши шӯъбаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи қубодиён капитани милитсия матлуба зиёдализода ба боварии шаҳрванд а даромада барои кӯмак намудан дар парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба писараш дар 6 ҳолат маблағи умумии 154 000 сомонӣ ҳудуди 13 600 доллар гирифта ин маблағро тасарруф намуда ба манфиати охирин ягон амали муайянеро иҷро накарданд. капитан матлуба зиёдализода ва шарика шаҳрванд абдукарим абдуллоев бар асоси банди б қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба қалобӣ ба маблағи махсусан бузург айбдор мешаванд ва онҳо бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷарима ба маблағи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда ва ё аз 8 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. дар ин авохир ин аввалин мавриди боздошти кормандони милисияи вилояти хатлон бо иттиҳоми даст доштан дар ҷиноятҳои коррупсионӣ нест. агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 12 июл хабар дода буд ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии зафар икромов сарваколадори гурӯҳи махсуси қисми минтақавии раёсати вазорати корҳои дохилаи вилояти хатлон оид ба гурӯҳи ноҳияҳои минтақаи кӯлобро анҷом дода ин парвандаро ба додгоҳ супоридааст. зафар икромов бар асоси моддаи 247 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба қалобӣ айбдор мешавад. ба зафар икромов барои қалобӣ ба маблағи махсусан калон бо истифода аз мақоми давлатӣ ҷарима ва ё то 12 соли ҳукми зиндон таҳдид мекунад. агентии мубориза бо коррупсия дар гузоришҳояш мақомоти корҳои дохиларо пайваста дар қатори ниҳодҳои давлатӣ аз ҳама фасодзада номбар мекунад. тоҷикистон дар умум яке аз кишварҳои фасодзадатарини дунё ба шумор рафта, дар гузориши ахири созмони Transparency International дар байни 180 кишвар аз лиҳози сатҳи фасод дар мақоми 149 қарор дода шудааст.